Бо дар назар доште, ки Дар кохи Лоиқ мулоқоти раиси Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Ҷумҳурии Тоҷикистон Маликшо Неъматзода бо намояндагони соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи шаҳру деҳоти Панҷакент вобаста ба рисолати таърихӣ ва созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, шукргузорӣ аз истиқлоли давлатии кишвар, пешгирии ҷавонону наврасон аз амалҳои номатлуб ва равандҳои созандагию ободонӣ ба муносибати 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Ин мулоқотро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ Санавбар оғоз бахшид ва раиси Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Ҷумҳурии Тоҷикистон Маликшо Неъматзодаро ба шаҳри бостонии Панҷакент хайрамақдам гуфт. Сипас раиси Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Ҷумҳурии Тоҷикистон Маликшо Неъматзода зимни суханронии хеш перомуни рисолати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таъмини сулҳу ваҳдати миллӣ, рушду шукуфоии Тоҷикистон ва ҳамзамон дастовардҳои беназири ин кишвар дар 30 соли истиқлолият ва дигар масъалаҳои марбути рушди ҷомеа, нақшу мақоми Панҷакенти бостон дар пешрафти тамаддун ва муаррифии тоҷикон дар арсаи ҷаҳон ҳамчун маркази қадима ва рушди сайёҳӣ ва дигар масъалаҳое, ки барои боз ҳам ободу зебо сохтани ин кишвар, аз ҷумла шаҳри бостонии Панҷакент, шукргузорӣ аз давлати соҳибистиқлол ва ифтихор аз корҳои созандагӣ дар қаламрави Панҷакенти бостон сухан гуфт, бори дигар аз мардуми шаҳру деҳоти Панҷакент, хоса наврасону ҷавонон даъват ба амал овард, ки онҳо бояд аз кишвари соҳибистиқлоли хеш ифтихор намоянд, корҳои созандагиву ободониро ба муносибати 30-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон вусъат бахшанд, аз ҳама гуна амалҳои номатлуб даст кашанд, барои пешрафти ҷомеа аз тамоми имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода баранд. Дар мулоқот раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бори дигар барои ташриф ва мулоқоту суханронии пурмуҳтаво ба раиси Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Ҷумҳурии Тоҷикистон Маликшо Неъматзода арзи сипос кард ва ҳамзамон перомуни вусъати корҳои созандагиву ободонӣ ба ифтихори 30-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент гузориш дод ва изҳор дошт, ки воқеан мардуми шарифи шаҳру деҳоти Панҷакент дар партави сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои боз ҳам ободу зебо сохтани ин хиттаи таърихии диёри тоҷикон тамоми саъю кӯшишҳои хешро равона месозанд.